Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обунатчиҳои канали мо арзон теҷика балачикҳои навори опелҳо. Марҳамат дӯстон, имрӯза навори фақат Opel Astra F-ҳо дар кузови караван хачбек седан сидага ки беҳтарин навор шудагай. Ва дӯстон, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дӯстон, дар ҳамин WhatsApp суратдошта қатъи маълумотҳои пурра сӯрой кунед, реклама карда мошинҳои шумо дар кӯтоҳтарин муддат иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Имрӯза навори беҳтарин гуфтем, фақат Astra F-ҳо, Opel-ҳо мешавад. хоб дӯстон, лайкҳоро по-братски бизанед, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пештаи мост. Зиндав бошед. Ба ҳаматон тамошобин ва фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир. Марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Данғарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. Рақамҳои WhatsApp мондаga ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим ТЖ метавонед муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Hyundai Porter мебошад. 2001 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Краскаш сабсафед, ҳолаташ бениҳоят хуб, балонош 90% ҳастанд. яъне ки дӯстон, Портери 4 дара марҳамат дар беҳтарин ҳолат. хулоса мошин бе ягон камбудӣ, мотораша нав кардагиай ва қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи Портер бошад 53000 сомон мега ки боз савдо мешавад. шерунар савдо гуфтага дар назди мошин рақамҳои расистки, рақамҳои дастӣ монагай. дар рақамҳои рӯи экрана 933 02 66 96 рақамҳои дастиш ва WhatsApp монагай. метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари Портерро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо нафароне ки Opel-и автомати гуфтагӣ наромад ширинар соли 1997 Opel Astra F дар кузови хачбек дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Тонировка документош то моҳи 04/2026 мебошад. дӯстон, лук ҳам доштааст, кондисионер кор мекунад, 4 диска балон пачка, монитор, задни камера, ҳолаташ беҳтарин, мотор 1.8, коробка мебошад автоматикай, газу бензин, гази Евро 4 ҳардуш кор мекунад. хулоса мошин дӯстони азиз бениҳоят состоянияш хубе. нафароне ки мошини хар бошед, қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархи хачбек дӯстон 43500 мега бо савдо мешавад. марҳамат дар рақамҳои экрана метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак севумин эълони мо боз аз тарафи хачбек соли 1996 моторавиём 1.6 мебошад. коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки нарша 30 мега бо савдо мешавад. 4 та балони пачка часпондагӣ, ҳолаташ беҳтарин, мотор, коробка ходовой 100%, документош то моҳи яъне ки январи 2026 срок доштааст. нарша 30 мега дӯстон, бо муомилаи хубам дорад. дискҳои 5% ҳолаташ хуб, мотор, коробка ходовой 100%, боз арзон мешавад. дар рақами 97 53 400 метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед.
дӯстони азиз, инак дигари июли моҳ Opel Astra F дар кузови седан соли 1993 мотори 1.6 коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. Кузоваш тоза 4 баллони пачка дорад. гуфтагия дӯстон ки мотор коробкаи ходовии сатҳоиза мошин нахаду завод мешавад, фақат утилизатсия надошта будааст, яъне ки хулоса документи солона ҳам надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯло ба нархаш 16900 сомон меояд ки охири нархи дигар савдо намешавад. дӯстони азиз, салоншам тоза, ҳолаташ хуб, нафароне ки мошини хар бошад 16900 боз, яъне ки нархи охириш гуфтем. рақамҳои 201 77 77 32 ба ҳамин рақам ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак маромад боз хачибеки фурӯшии соли 1996 мотор объём 1.6 мебошад, коробкаш механикай, танҳо бензин қани ҳаракат мекунад, капоташ камтар дар афтоб хулоса краскаш сӯхтагӣ будааст. 4 баллони пачка қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 33 даш мега, боз муомила дорад гуфтагия савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои 06 28 4 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи себашон пурсон шавед дӯстони азиз ва ҳатман аз номи ютуби мо Арзон TJK салом расонед. дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан, ҳатман дар ватсайи ман рӯй кунед. реклама кардан бо хурси аъло мошинҳои шуморо дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. инак мегузарем ба 6 июли имрӯза. дӯстони азиз, дигари июли моҳ Opel Astra F дар кузови седан соли 1993 мотори 1.6 коробкаш механика, ҳолаташ беҳтарин, танҳо бензин қани ҳаракат мекунад, кузоваш тоза, мотор коробкаи ходовии сатҳоиза гуфтагӣ ки дар мотораш ман хеле ҷавоб мегӯям ки мошин нахадуай, бензин қани ҳаракат мекунад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 13 даш мега, боз камтарак савдо мешавад. савдо гуфтагия дар назди мошин, илтимос ба телефон савдо накунед. дар рақамҳои рӯи камда 109 01 01 13 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро дӯстони азиз аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, маромад боз як тӯдигари Astra F седан соли 1994 мотор 1.6 коробкаш механикаи моториш 1.6 модул будааст. 4 баллони пачка, дискоҳои простои, ҳолаташ хуб, газу бензин гуфтем кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 1 сола ҳуҷҷат ҳам дошта будад, утилизатсия кардагии тайёрай. нафароне ки Astra F седан гуфтагӣ бинед, 94 сол бо нархи 24000 сомонаш меояд ки боз камтарак савдо мешавад. дӯстони азиз, холас савдо дар назди мошин Astra F седан ҳолаташ хуб, дар рақамҳои 915 55 56 0 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат намоед. дӯстони азиз, дигари июли моҳ маромад боз як тӯдигар Opel Astra F дар кузови хачибек соли 1997 мотори 1.6 коробкаш механикаи, ҳолаташ беҳтарин. маромад дӯстон, нафароне ки мошини хар бошад, ҳолаташ гуфтагия бениҳоят хуб аст, састенишсоз, мотор коробкаи ходовии сатҳоиза, дискҳои простой ва баллонош састениш пачка, гази бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи 35 боз камтарак савдо мешавад. савдо дар назди мошин дар рақамҳои 35 38 873 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари июли моҳ Opel Astra F дар кузови седан соли 1993 мотори 1.6 коробкаш механикаи, сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад гуфтагия ва қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд, нархаш 24500 сомон меояд ки боз муомила дорад гуфтагия. дӯстони азиз, Astra F седан гуфтем, нархаш 24500 сомон меояд ки боз камтарак савдо мешавад. савдо хулас дар назди мошинай. дар рақамҳои 927 17 54 53 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари седанро аз худи соҳибашон пурсон шавед ва аз номи ютуби мо Арзон TJK ҳатман салом расонед.
дӯстони азиз, дигари эълони Opel Astra F дар кузофи караван солаш 1997 нарамад. Нафароне ки караван дӯстдор бошед, дӯстони азиз, Opel Astra F гуфтем караван 97 сол, мотор 1.6, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардаги тайёр. Хулоса мошин бе ягон камбуди 4 та балони пачкам дошта будааст. Қарор дорад дар Душанбе, нархиш 40 таш мега. Боз муомила дорад. Дар рақамо 101 111 861 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. Маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак 11-ҳамин эълони мо Opel Astra F дар кузофи хачбек солаш 1996 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. Мошин дар беҳтарини ҳолат қарор дорад. Кузов хачбек, газу бензин, 4 диска балон пачка ва дискҳои престижни дошта будааст. хоб дар Душанбе гуфтем бо нархи 37000 сомош мега. 1996 сол, 4 та чашкёж варид надоранд. Мотор коробка ходовой 100%. Нафароне ки хачбеки тоза гуфтагӣ бидем бародар азиз. 96 сол, 37 та дар рақамҳои 985 71 00 01 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Маълумоти пурра аниқтаи мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо маромад боз як Toyota хачбеки фурӯшӣ солаш 1996, мотор 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. Кондитсионер кор мекунад, 4 та балони пачка, мотор коробка ходовой 100%. хулоса мошин бе ягон камбуди, газу бензин кор мекунад. Гуфтем қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 37500 сомониш мега. Нафароне ки хачбеки хар бошед, гуфтагия ки чашкёж варид надоранд, кузоваш тоза, нархаш 37500 сомон мега. дӯстони азиз, дар рақамҳои 907 85 55 33 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хачбекро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи каравани фурӯшии солаш 1993, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай, гази хони хади ҳаракат мекунад. коробкаш механик гуфтем дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мотор коробка ходовой 100%. нархи мошин 17 таш мега. марҳамат дар рақамҳои 907 08 84 85 метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон даст расонед. дар паноҳи аъло бошед дӯстони азиз. лайкҳоро подписка бизанед ва дар канали мо обуна шавед. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон.